ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷе. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва дуконҳои фурӯшӣ роӣ кардан ки пешкаши шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон фирма, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дошта бошед, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо роӣ кунем. Дар видеои оянда рекламада эълонда фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз Ленинский район, аз шаҳри Бухтар ва аз шаҳри Кӯлов ва квартираҳои фурӯшӣ ҳам аз территорияи Душанбе ҳаст. Ва ятага дукони ходок фурӯшӣ ки бо нархи арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар корем. Дар видеои оянда аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. Наворо сарга марамат рафте. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепа, дар ноҳияи Кӯшонӣ, наздикии бозори Ҳоҷи Шариф, яъне ва кӯчаи Бӯстонқалъа гуфтагаса, деҳаи Орзу 2, наздикии бозори Ҳоҷи Шариф ва тарафи аэропорт, яъне ки сабзавот, ҷои беҳтарин ҷудае. Ҳамагӣ 10 сотиқ замин астае ки 8 дар хона кардагӣ тайёр. Хонаи дуошина бо проектҳои навкатӣ, 5 дар хона дар хонаи дуошина ва 3 дар дига хонаи баракҳои зимистона ки дар поён. Гирди хонаҳо полни худ маҳкам, як калидор, ошхона, баня, кухни, зали 20 метра, термис, кондитсионер, телевизор. ҳар як хонаҳо мега дарахтҳо, яъне ки ҳар як кадомашон полни худ ремонтҳои замонавӣ кардагӣ астае. зиёда мега 150 дона мега дарахтори мевадиҳанда дорад ки ҳамаш боғ астае. ҳамаи намуди тамоми дарахтори мевадиҳанда ҳастае. хоб, дар берун 3 дар дига хона бо ошхона, баня дар берун боз астае. ҳоҷатхона, баня, инош бо дар дуруни хона ҳам ледни ҳастае, ҳам зимистона. даврозаҳои нави қимат дага аста. хонаҳо ҳар якташон дӯстон аст ки ремонтҳои замонавӣ бо сифати аъло. рӯи ҳавлӣ битон кардагӣ 2 намуд об астае ва свечам позитсияни ҳастае. хоб, дастфирошам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 500 000 сомонӣ ки бо арзонтар мешавад. рости гап, дар ҳамин хона хела клиент бисёр харидор ҳастанд ки не камтар нарх навошон тоғри нагирифта, баре ки дар хона расход бисёр шудагӣ астае ва ҳамин территория худаш заминаш қимат астае ки ҷои беҳтаринае. наздики шаҳр мисол ҷои об ва свет позитсияни ҳастае. одамоне ки наличие мегирад арзон мекунад ва вариантҳои алиши ҳам астае. ягон квартира аз территорияи шаҳри Бухтар аз Душанбе бошад алиш мешавад. ва агар шумо мошин ҳам дошта бошед ба мошин қабул мекунанд, мошин кати ҳам алиш мешавад. кадом намуди мошине ки набошад болои шумо сумтиен, ҳамин хел вариант ҳам ҳастае. хоб, 2 рақам астае ки ҳар душон кор мекунад. якум рақамошон вавилон астае, WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамошон мегафон астае, инаш ҳам кор мекунад. марамат дига маълумотша гирен. хона бо ҳамаи чизе чораш, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ марамат бо арзонтар мешавад. занг занед. дим хонаи навбатӣ астае дӯстон, хонаи алишӣ астае ки танҳо алишӣ астае мегӯяд соҳибшон. агар кадом як агар сахт харидор ки бошад занг мезанад, аз соҳибашон нархша мепурсад. хона танҳо мегӯяд алишӣ. қарор дорад дар шаҳри Кӯлов, дар маҳаллаи қидъаи сеюм, назди мактаб, мағозаҳо. ҳамагӣ 4 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки як калидор, ошхона, баня, кухни дорад. баня, кухни дар дуруни хона ва веран, обсвет ҳама ҷошон мегӯяд сатфу дарахтҳои мевадиҳанда, гирдаш маҳкам, дар терезаҳои нав дорад. хоб, дастфирошам мегӯяд алиш мекунем, мегӯяд ба ягон духонага аз шаҳри Кӯлов кати алиш мешавад. духонага квартира аз ҳамин территорияи шаҳри Кӯлов бошад мегӯяд алиш мекунем. агар ман бодо шумо агар ҳамин хонаро агар харидор ки бошед, агар маъқултон бошад, ин ҳамин рақамошро занг занем, нарх навоша ба шумо гуфта метиҳанд. шаҳри Кӯлов, маҳаллаи қидъаи сеюм, ҷои хуб да мегӯяд, ҷои созда астае. марамат дӯстони азиз, бештар маълумот аз соҳибашон. хона тайёр ва омода, танҳо алиш ба квартира аз шаҳри Кӯлов. марамат тамос гиред. агар шумо ҳамчунин ягон хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, хонаҳои алишӣ, замин, квартира, мошин, ягон маҳсулот, ягон техника, дӯстони азиз, мо дар эълон, дар реклама мегузорем. марамат сурат маълумотша дар WhatsApp имо роӣ кунед. агар ягон хона мехаридагӣ бошед, дар комментария нависед ки чӣ хел хона ба шумо дар корае. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо лайкотонро фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навор дар WhatsApp имо падлисаш кунед.
сеюм эълони имрӯзаи мо дӯстон аст будкаи фурӯшӣ аст ки будка барои худок тайёр кардан, барои коктейл, барои морожник, барои компот, яъне ки барои шумо чизда кунен. Будкара мегӯяд нав тайёр карда, мегӯяд соҳибшон бо хай камтар сум дар кӯшша мегӯяд фурӯшда мондем. Будка барои яъне ки барои мағоза мекунен, масалан барои худок мекунен, хай кадоме ки дар ҳамин система аст худаш медонад. Нав мегӯяд соҳибшон ва дар дуруша мегӯяд светош гузародаги аст, симша печонда мондаган, ҳамира ҷое ки барен фақат симша дуру мегирем, дар ҳамун розетка, дар ҳамун столба мечаспонем, уже светош дар дуру тоғри карда мондагиа. Даҳанош маҳкам мешавад, пешаш инаи хӯи маҳкам мешавад ва бо дарча дорад ки дараш через қулф аст ки ҳамаша қоидави оҳанӣ карда шурӯъ карда мондагианд. Нав бар наздикӣ мегӯяд тайёр кардем, хай бо камтар пул дар кор мешавад барои яду савобҳои оилавӣ бо фурӯшда мондианд. Нархаш 8000 сомонӣ аст ки бо арзон мешавад ва қарор дорад дар ноҳияи Фархор. Вариантҳои алиши ҳам аст, ягон некси боша мегӯяд алиш мекунем, болоиш мегӯяд пул метем, агар ки некси соз доста боша алиш мешавад, ё ки ягон дигар намуд опела чӣ намуди мошини боша опшин алиш мешавад. Мошинкати опшин алиш мекунад ва сумкати 8000 сомонӣ ки бо арзонтар ҳам мешавад. Ин ҳамин рақам аст, мегафон кор мекунад, маромад занг занед. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар территорияи Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ. аз 46 микрорайон мегӯяд то хонара мегӯяд ҳамагӣ 3 километр роҳ аст. дӯстони азиз, 46 микрорайони шаҳри Душанбе аз ҳамин территория то хонара мегӯяд ҳамагӣ 3 километр, яъне ки ин хона Рӯдакида дохил мешавад. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, 1 калидор ошхона ба 1 кухнӣ дорад. пеши хона мегӯяд мактаб, садик ва балница ҳастад. 3 та чиз мегӯяд дар наздикии хона. аз 46 то хонара 3 километр роҳ. хона тайёра мегӯяд ҳама зиндагӣ дорад, ремонт кардаги аст. обсоид гидаш маҳкам, ошхона ба 1 қоидавӣ, термис ҳамаш ҳастад. дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. рақамо мегафоншон аст кор мекунад, кадоме ки мехарад омада аз пеш бина мегӯяд арзонтар карда метем. яъне аз нархи ҳозираи гуфтагишон аз 350 000 сомонӣ боз муомилаи хубам дорад. ин ҳамин рақамошон аст, мегафон маромад тамос гирем. дӯстони азиз, чӣ намуди ки хона, квартира, мошине ки ба шумо лозима дар комментария нависен, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтаги аст соҳибшон. шаҳри Душанбе, райони Сино, 1 Советский. духонага квартира аст ки дар 3 ошона қарор дорад, 42 квадрати метр. бо свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ванна дорад, ремонтҳои хуб ва обсоидчан пасен аст, ванна, ошхона отделни. хоб дом мегӯяд дар 3 ошона. доми 3 ошона мегӯяд соҳибшон дар 3-аш қарор дорад. хай ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмидан, бо асоибашон пурсида мегирем. дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 288 000 сомонӣ ки бо арзонтарам мешавад. духонага дӯстони азиз 42 квадрати метр. бо арзон мекунад, дар наздикиш мегӯяд ҳама чизҳои лозимӣ, рақамошо тисел. ба кадоми шумо ки маъқул боша, агар харидор ки бошен, маромад занг занед. акнун агар шумо ҳамчунин реклама дошта бошед, ман фарқ надорад квартира чизе ки набошад, мо фурӯшда мегузорем. сурат, маълумот, адрес, рақам маша нависта роя кунед, мо фурӯшда мегузорем. шашум замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, замини назди ҳавлигӣ барои хона кардан. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар участкаи Конашар гуфтаги аст соҳибшон. лаби обда дарахтони навниҳол гирд дошта, мисол дарахт шудаги аст ва ҳаминҷа мегӯяд замини хола барои хона кардан нимша фурӯхтесиян, яъне ки 7 сотиқ замин аст. пеши хонара мегӯяд як кӯпрок мекунӣ, мегӯяд мисол хоната фунда меша рехта, яъне сар мекунӣ. намедонам фундамент дорам мегӯяд, не ки як бор дига хай бухатон аниқ кунем. дастфирошам мегӯяд мефурӯшед бо нархи 52 000 сомонӣ. замини ҳамвор мегӯяд, гирдашта одамо сохтмон, яъне ки уже ҳама зиндагӣ доранд. инҷа уже давоно хонаҳо буданд ки мисол хай яка ними замини худаша фурӯхтеса. нашуд документҳои мошин нашуд документҳои замин ягон чи гуфтагӣ неста. кадомто ки мехаред занг зада пурсен. аз шаҳри Кӯлоб, участкаи Конашар. маромад буданд ки дӯстоне ки аз ҳамин шаҳри Кӯлоб замин суроғ карда буданд, ба шумо замини арзон тамос гирем.
ҳафтум хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, хонаи фурӯшии заминӣ аз территорияи Душанбе дар канечкаи маршрути 26 гуфтага аст, яъне тарафи Чорякорон. боз такрор мекунем ки шаҳри Душанбе канечкаи маршрути 26 яъне Чорякорон. ҳамагӣ 3 сотих замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, ки як коридори дароз, ошхона, баня, кухни, термис дорад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, ҳамаш қоидави гидаш маҳкам ва обсвети шаҳрӣ дорад. терезаҳо ва дарои нав часпода, пардаҳои нав, ҳамаш бо проектҳои нав ва чизҳои замонавӣ катӣ. Ягон маълумоти иловагӣ хӯрон агар фаҳмида рақамошуда занг занем. дастфирошам мегӯяд мефурӯшем бо нархи 310 000 сомонӣ, боз арзонтарам мешавад. хоб ин ҳамин рақамошон аст, билайни пазитайни кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозима тамос гирем. чӣ хеле гуфтам нарша 310 000 сомонӣ бо муомила дорад. марамат занг занем. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки программа VPN аз Play Market сканч карда баъд навори моро тамошо кунем. барои мо хеле муҳим аст. программа VPN аз Play Market сканч кунем, баъд навори моро тамошо кунем. барои мо хеле муҳим аст. барои шумо раҳмат ки ҳамин кора мекунем. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, ҳаштум квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе дар 102 микрорайон гуфтага аст. соҳибшон духонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад. доми 5 ошӯнаи панелӣ дар якумаш қарор дорад. 55 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис ҳама чӣ дорад. балкони калон, обсвет позитсияни аст. отоплен дорад. пешаш мегӯяд мактаб ва институти санъати язиков ва механистиян институт ҳамихел чизо ҳаст. обшибхона ремонт ҳаст. барои зиндагӣ 100% мешавад. агар ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, аз соҳибашон пурсед. дом 5 ошӯна дар якумаш қарор дорад. духонагаи панелни дом. дастфирошам мегӯяд мефурӯшед бо нархи 390 000 сомонӣ, ки боз арзонам мешавад. ҷош мегӯяд ҷои беҳтарин, мегӯяд соҳибшон омада аз пеш бинед. ванна инош аделни рақамошон аст. тисел ҳамин рақамо кор мекунад. боз ҳамин хел квартира бо чанд намуд вариант ҳам доранд. агар шумо харидор ки бошед, ба шумо пешниҳод мекунанд. рақамошон тисел, марамат занг занед. ҳамин квартира маъқултон бошад, арзон мешавад. дӯстони азиз, дар имрӯза наворам ҳамисол квартира ва хонаҳои фурӯшӣ буд пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.